چی شد؟ بس کن دیگر. هر قدمی دخترت رو نظارت کردن رو بس کن. عاقبت این کار چی میشود خودت میبینی. فهمو؟ فکر نکنید که عشقتون رو احترام نمیکنم. اما نوریا؟ با من باور کن ضرر نمیبینی. کمی کوشو درفشان بگوید. با من رقمی مشخص بگوید مثلا. همه کارو رسوا کردی نفهمی. همه کارو رسوا کردی. بیبی جان برای چی ما دارم رو میزنه؟ ما به کازنهای بزرگ دخترمان را دادیم ولی هنوز هم از این یگان فایده ندیدیم. به هرچی اشاره کرده گپ نزن. عصبم ویران میشود. عصبت اثرت بیماند. او دیگر نشده من دیگر شوم. بس است. همین خیلی میشود اگر ارزوهایم. وقتی بسیار ندارم آنها را با فیرت داخل کنید. از همین لحظه تو دیگر در اگنتی ما کار نمیکنی. با شما گفتم این ماشین شخصی نوری است. گفتم من حتی نمیدونستم که تو ماشین رانده میتوانی. اگر تو به استراحت بروی از تو جدا شدن میخواهم. بگو. هرگز رها نمیکنم. قسمت‌های نوبتی‌اش شام جمعه ساعت 21 و صبح شنبه ساعت 9 با صفت بلندی فول اچ دی در کانال یوتیوب نورانگیز فیلم. салом мухлисону ҳаводорони филмҳои студияи нурангез. ин муроҷиати аҳли гурӯҳи эҷодии студияи нурангез ба тамоми обуначиён ва мухлисонаш аст. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, нурангез филм аз соли 2011 инчунин ба тарҷума ва дубляжи силсилафилмҳо ба забони ноби тоҷикӣ машғул мебошад ва ҳамин тариқ каме ҳам бошад фазои кинои кишварро бо тарҷумаи силсилафилмҳои ҷолибу диданӣ пур кардааст ва ҳамчунон ҷиҳати таҳкими пояҳои асосии забони давлатии тоҷикӣ саҳми арзандае мегузорад. мавриди зикр аст ки айни замон нурангезфилм ягона студияе аст ки дар сомонаи ютуб саҳифаи расмии худро дошта силсилафилмҳоро дар асоси шартнома бо муаллифон ва иҷозаи онҳо баъд аз тарҷума ва дубляж пешниҳоди мухлисони азиз мегардонад. барои тарҷума ва дубляжи ҳамагӣ як қисми як силсилафилм тақрибан 15 нафар ҳунармандон ва ҳамчунон чанде аз тарҷумонҳо ва муҳандисони овозу коргардонҳо заҳмату машаққат мекашанд. албатта ҳамаи ин сарфи маблағу хароҷоти худро дорад. اگر یکلری کرده انصافش شدید اگر یکلری کرده خوب است یکلری کرده پاوری خوب است اگر یکلری کرده خوب است پسش شدید ولی فرین کن می شود то ба имрӯз мо аҳли гурӯҳи эҷодии студияи нурангез аз дигар роҳҳо манбаи даромад дошта тарҷума ва дубляжи филмҳоро давом медодем. аммо мутаассифона имрӯзҳо манбаи даромадҳо кам шуда имконияти давом додани тарҷумаву дубляжи филмҳо хеле ва хеле душвор шуда истодааст. як миқдор маблағе ки аз ютуб ба даст меояд ин ҳам бошад нимаш ба муаллифони филмҳо яъне туркҳо пардохт карда мешавад ва он қисмати дигаре ки ба мо мерасад ҳатто 30% хароҷоти як қисмро намебардорад. айни замон мо бояд ягон чораи дигареро ҷӯем ки фаъолиятамонро идома дода тавонем ва ё маҷбурем ки фаъолияти хешро пурра қатъ намоем. ҳастанд сомонаҳое ба мисли филмру, кинопоискру, ивиру ва ғайра ки мо метавонем дар он ҷо филмҳоямонро ҷой диҳем ва касе ки мехоҳад аз он ҷо метавонад ҳар як қисмро харида тамошо кунад. аммо баъзе аз дӯстону мухлисон пешниҳод карданд ки пеш аз ҳама аввал як муроҷиат ба мухлисони каналатон дар ютуб кунед. сипас як муддати дигар коратонро ҳамин хел идома диҳед хуб мешавад. ва ҳоло муроҷиати мо азизон ва тамошобинони азиз ҳамин аст ки агар шумо азизон ба суратҳисоби мо ҳар ҳафта ва ё ҳар моҳ ба қадри имконият ва ба таври ихтиёрӣ бори дигар мегӯем ки ба қадри имконият ва ба таври ихтиёрӣ як миқдор маблағ гузаронед гӯё ин ки ҳар ҳафта як диск харидед ё аз сомонаҳои пулакӣ кино харида тамошо кардед, он гоҳ мо дар навбати худ аз паи тарҷума ва дубляжи филмҳо шуда дигар фикри он ки аз куҷо маблағ ёбем хароҷотҳоямонро чӣ хел пӯшонем намешавем ва танҳо барои шумо азизон кор мекунем ва кӯшиш мекунем ки боз дигар силсилафилмҳои навро барои шумо азизон пешниҳод кунем. мувофиқи омори канали нурангезфилм зиёда аз 76% тамошобинони азизи мо дар кишвари русия қарор доранд. мо хеле шод ҳастем ки барои рафъи хастагӣ ва фароғати шумо баъд аз кор каме ҳам бошад саҳми худро мегузорем. шумо азизон метавонед ҳамаи навгониҳоро аз канали расмии мо нурангезфилм дар ютуб ва инстаграм пайгирӣ намоед. рақами ватсап ва телеграми мо 992 93 722 22 75. рақами корти мо Сбербанки Русия 42 76 70 02 68 40 33 95.
корти миллӣ бонки алиф 50 58 27 02 87 71 01 06. умед ва боварии комил дорем ки шумо моро дуруст дарк карда дастгирӣ менамоед. фикру андешаҳоятонро дар комментария нависед. мо ҳатман онҳоро мехонем ва ба инобат мегирем. бори дигар ёдовар мешавем ки ин кор ихтиёрӣ буда мо касеро маҷбур карда наметавонем. бинобар ин хоҳиш мекунем ки ҳар хел суханони ноҷо ва беасосу нодуруст нанависем. инчунин дӯстон, ногуфта намонад ки аз номи студияи мо дар шабакаи ютуб, одноклассники, телеграм, инстаграм бисёр нафарони беору беномус саҳифаҳо кушодаанд ки ҳамаи онҳо дурӯғ ва қалбакӣ мебошанд. ба ҳар яки шумо ки бо мо ҳастед арзи сипос мекунем. бо эҳтиром, Нурангез филм.